ассалому алайкум мухлисои канали Саудутиҷи. Ҳама каса бардуруд хелен созен хубен саломатиётон хубай настренотон созай. Ана ака гӯш кинен ки дар видео чи ҳастай бардуру. Дар видео чизои арзон мада бисёр роӣ кардагане ки ман ҷои қызиқи арзон шагаб мезанам бо диққат гӯш кинен. Як замин ҳастай бардуру ай шаҳри Ваҳдат 32000 сомон. Як чорхонага квартирай нархиш 120000 сомон. Як телечкаи дига ай ҷои қадами қурбонай ӯ ҳам нархиш арзонай. дӯстони азиз як хонаи заминӣ ҳастай детаҷа нархиш 165000 сомон. Як замини дига ҳастай шаҳри Душанбе нархиш 80000 сомон. Барои чизи арзон айдан бояд видеора то охирша тамошо кинен, ҳамаша мефаҳмен. Аз куҷо хона замин квартира дар кораи дашмо дар комментария бинависен. Ман арзонтар ёфта дар канал мемонам. Ва касе ки хонаҳай мошина чизе ки барои фурӯш дорем бардорӣ ягон бизнесай метавонем ки тариқи мо WhatsApp дар мо равон кинен. Мо барои харидоро я рекламаи созиш мекунем. Агар настрено соз бошам як дона лайки бепла бичқен форатон ки замин хона квартираи арзон ба қаб кинен. Дар канали ма бояд подписатсия кинен. Рафтем ака. дӯстони азиз, пешай навора сар кардан як компания хуба ба шумо тавсия метавам. Грузоперевоз ки ай Москва ба Тоҷикистон бор мебаранд. Ай пеши бозори Садовод, Люблино ҳами территория да бардро бор ҷамъ мешава. Бора тарафи Душанбе, Бохтар, Ёвон, Абдурахмони Ҷомӣ ва дигар шаҳру ноҳияҳои Ҷумҳурии Тоҷикистон бора бурда мерасонанд. Территорияи Москва доставка бепул ай хичон мераванд, бора Айдистон мегиранд. Нархш бо маслиҳат ай бардро ай рӯи кило зависид мекуна. 6 та номеро шамондагим. Ин номеро имо, Viber, WhatsApp дора. 2 та номерои Тоҷикистон шам ҳастай. Шумо бардро фақат занг бизанен, ҳамаша шумода мефаҳмонад. Компания ки Бахтиёр ва Баҳромай бо кафолат ва гарантияш бортона мебарад бе ягон ташвиш. дӯстони азиз, номерои телефонаш аст, занг зада маълумоти бештара бигирен. бардорои азизи ман ака навора сар мекунем. бо диққат хишу акак 10 минут мара гӯш кинен. бардорои хонаи десен қарор дорад дар шаҳри Исор, деҳаи Уртабыз. 7 сотиқ заминда 3 дар хона қати кайлдор шай. ремонт надора, мега овсветиш ҳастай. ҳуҷҷатоша 100% кардагиян. айраи калон я 100 метр дуртар будай. нархш бардоро ва хоҳарои азиз 120000 сомон мега. чӣ хел нархи арзонда бовар ки ҳозир ҳамин пул мешид, ҳозир мехаридамаш. дӯстони азиз, нархи зурай шаҳри Исорана деҳаи Уртабизда 120000 сомон. хулоса нархи зурае. номерои телефонаш ҳаста. ина номерои поёнгиш, номерои расияше. WhatsApp дора. занг бизанен, хонаи арзона ҳозир бихарен, ягон кас нахарида. дӯстони азизам, мегзарем ба дуюм эълони имрӯза. форатон ки бардорам хез замини арзона ай даст натен, бояд дар канали ма подписатсия кинен. ина замина нархша нигоҳ кохӣ. замини фурӯши бардоро қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат баъди дашти бек, эловари боло. 6 сотиқ заминда гирди замин битонаш рехтагия, як тарафаш маҳкамай. ов светш бардоро ҳастай қарибишда мегзарониш тамом мисол. ана ҳуҷҷатош 100% мактаб, масҷид наздикай. точкаи зур дада. нархш бардоро ва хоҳарои азиз 32000 сомон мега. ина 32000 сомон. бас ана ба рубли ҳисоб китоб кинен чанд мешава. хеле замини арзон бовар ки нест да ягон ҷое. номерои телефонаш аст. имо WhatsApp дора. занг бизанед, замини арзон аз шаҳри Ваҳдат бихарен. ҳамагӣ 32000 сомон бо арзона мекуна. ина дар аввали видео гуфтам ки як чорхонага квартираи нархш 120000 сомон. бисёрот бовар накарден, гуфтен ки оли барои просмотриш дай дурӯғ гуфтесай. не бародарҷоно, ина факт далелош қатъӣ. ин квартира десен бардор қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, кӯчаи Байнал, наздики бозори Стансия. чорхонага дар шашум этаж қарор дорад, 110 квадратни метрай. ремонтиш коробка, ов светиш ҳастай, ҳуҷҷатошам 100% кардагиян. 2 та ҷои ов дора, 2 та канализатсия дора бардро. мешава ки 2 квартираш кунӣ. қарибишда мактаб, масҷид, стадиони навам ҳастай. точкаи зур дайда мақсад. нархш бардро ва хоҳарои азиз 120000 сомон. пул мешид, ҳозир мехаридамаш бовар ки. касе харидор бошем, бо арзона мекуна 120000 сомон. номерои телефонаш аст. имо WhatsApp дора.
дӯстони азиз, олид охири видеода квартираҳои арзон ҳам ҳаст. барои ҳама то охирша тамошо кунен. Бардурои хонаи десен заминаи қарор дорад дар ноҳияи Файзобод, кӯчаи Сари Чашма. 8 сотиқ заминда ҳамагӣ 5 дар хона кардагӣ, 3 дар хона қатъи кухнӣ ва ҳамомаш ремонт дора. 2 дар хонаи дигаш бардуро ремонт надоштай. Ов светаш пастаяни ҳастай, ҳуҷҷатош 100% кардагӣ, ошхона, ҳезмхонарам дора бардуро. Ана нархиш 260 000 сомон. Касе харидори аниқ бошен бо дагавор мекунем гуфтагиай. номерои телефонаш аст, занг зада маълумоти бештара бигирен. ватсапам дора. дӯстони азиз, мегзарем ба 5 миллиони имрӯза. Як телечкаи арзонай фақат ами як трактор намерасада. Як трактор боша бардуро мегирива кору бор тадидан мегирӣ. дӯстони азиз, телечкаи фурӯшӣ 4 та балони нав дора, фақат як краска мега тамом. Ягон ҷош пусидагӣ надора, сеткош навай. қарор дора бардуро дар шаҳри Кӯлоб тарафи Чагам ҷои қадами Қарбонда бидай. нархиш 11 000 сомон мега. касе харидори аниқ бошен бо муомилаи хубам мешава. чизи хубе бардуро ай даст натен. номерои телефонаш аст, имо ватсап дора. хотири ҳами чақчақҳои мо не ки ҳамун лайкҳоро фаромӯш накарда бошем. дӯстони азиз, хонаи десен қарор дорад дар ноҳияи Хуросон, қишлоқи Навободи Пушкин. 13 сотиқ заминда 8 дар хона, 4 калидор дора. баня дурунишда. хонаҳоро бардуро нав ремонт кардагиан чи хеле дастура десен маълумай. ов свет ҳастай бо даруни хонада ови канала мегзара. ҳуҷҷатош 100% гирди хона маҳкам, ошхона, ҳоҷатхона, анҷомхона, оғили детаҷа дора. 8 дона дарахти чормағзам дора. 12 дарахти ана мевадиҳанда доштай бардуро. нархша 250 000 сомон мега, бо муомилаам мешава. номерои телефонаш аст, номерои Тоҷикистона, номерои Россияшда имо ватсап дора. занг зада маълумоти бештара бигирем. бардуро соҳибашда срочни пул дар кор бидай. дӯстони азизам, чӣ хеле ки дар аввали видео гуфтум квартираҳои арзон охири видеода бисёрай, ина бардуро ҳамун квартирае ки арзонай нархишда. квартира фиши бардуро қарор дорад дар шаҳри Душанбе, пеши пости Корвон, домои нав мега. духонага дар якум этаж қарор дорад, 54 квадратни метрай. ремонт кардагия бардуро чӣ хеле нигоҳ кунен. охи сурат да ремонташ ами 100%ай. пула битеву будро зиндагӣ ки. ов светаш ҳастай, ҳуҷҷатош 100%ай. квартирара бардуро ба чизи чораш мефурӯхтиян. нархиш 260 000 сомон. бо кам тараки дига арзон мешава. номерош аст, имо ватсап дора. занг зада маълумоти бештара бигирен. фақат видео мекунем ба бисёри бардуро менависанд ки ай шаҳри Душанбе ягон хонаи заминӣ арзонтар бимон, нархи дастрас. бардуро ина хонаи арзон қарор дорад дар шаҳри Душанбе, деҳаи Навбуниёд 4, ай бозори Корвон, то хонара 8 километр дуртар бидай. 7 сотиқ заминда 6 дар хона кардагӣ. ошхона, баня, ҳоҷатхонарам доштай. ов светаш ҳастай мега, ҳуҷҷатоша 100% кардагиян. гирди хона маҳкам, дарвозарам доштай. нархш бардуро ва хоҳарои азиз 190 000 сомон мега. касе харидори аниқ бошен арзон мешава. номерош ҳаст, имо ватсап дора. занг бизанен, маълумоти бештара бигирен. дӯстони азиз, хонаи десен қарор дорад дар шаҳри Душанбе, лави раҳи молбозори навда бидай. 4 сотиқ заминае бардуро хона детаҷа кардагӣ. 4 сотиқ замин, 4 дар хона дора мега. хона бардуро чӣ хеле гуфтам детаҷае. ошхона, баня, ҳоҷатхона, хеле чизорам дора. аднаскадни сохтагиае бо дарбари хонаш. ов светаш ҳастай мега, ҳуҷҷатош 100%, гирди хона маҳкам, дарвоза доштай. нархиш бардуро 165 000 сомон. ина хонаи детаҷара метавонем ки 165 000 сомонда бихарем. нархи зурай. номерош имо ватсап дора. кира даёчаи бардуро аввали видеода гуфтам ки як замини арзон астаи шаҳри Душанбе. ба ёдтон зад бардуро, ин ҳамун замини арзон қарор дорад дар шаҳри Душанбе, пеши Мошинбозор,
5 сотиқ заминаи 5 дар хонара фундаменташ рехтагӣ. Обу свет бардро ҳастая, мисол мегзарониш тамом қарибишта обу свет бидай. Ҳуҷҷатош 100% сертификат ҳам дора. Нархиш бардро 80000 сомон. хайна бардро 80000 сомон. Фундаментҳои 5 дар хона рехтагӣ. Пул боша хай бардро мегири хонара месозиву медрои зиндагӣ мекунӣ. 80000 сомон 5 сотиқ замин 5 дар хонара фундаменташ рехтагӣ чӣ хеле гуфтам. Бо як бор дига такрорам мекунам ки шумо бифаҳмем бардро. номерош ҳаст имо WhatsApp дора. дӯстони азиз, аввали видео да рекламача доштем. И комментарии шуморо дига монда нашид. Ана охири видео да мехонам. нависае ки ай рекламаҳои шумо хона гирифтем, ту оли ампули ягон хона кор накардай ай рекламаот. насиб боша мешаволи. и бардар нависае ки салом алейкум брат, даруни ҳамин хонаҳое ки фурӯши ягон хонаи ана нархиш бепул нестай, агар яке мисол пайдо шид, ти хак хабар ки мега. аки мега ки ягон хонае ки ягон та бепул яке ғелтид, остаг мара хабар кида мега бардару. гап не шеринар мешава иншолло. бепул боша хида мегирам шохи. нависае ки салом алейкум, хуби додар, бовар ки агар мисол як рӯз мега ҳами видеота тамошо накунам, дар назарам чизера гум кардагиён. гап нест, раҳмат барои дастгиритон. хоб, и бардар нависае ки брат ҳами видеои тра ма ба VPN тамошо мекунам ки та ана штоби ягон даромад бинӣ. хай бардрози бисёрат мумкин надонен YouTube пул надодесае ки аки ба VPN тамошо мекунад ки мисол ами ман ягон сум кор кунам да ами YouTube ягон сум мисол Pampers Play. раҳмат акаҷон, зинда бошӣ. агар битонен хай ба VPN тамошо кунен, бо ба VPN мисол ягон чи даромад мешавад мода. зинда бошӣ акаҷон, саломат бошӣ. ана и бардар нависае ки 200,000 сомон меги, мегуфта бошӣ ки 5 моҳа кори мо боша. оли иҷа биё мега, дунёра мефаҳмӣ. 200,000 сомон ранги 500,000 сомон метова. гап нест шеринаре, зинда бошӣ ба худо. аки мега Россия биё ба фикрам да, аки Россия азоб мекашӣ ку мега Россия биё 200,000 сомон ранги 500,000 сомон метова. я хеле вақт мегум ку бародаро нархш арзон будай, мегум ку ами хеле аки бародар камтар шӯхӣ кардай да. хоб, бардорои бародар нависае ки салом алейкум брат, я чи донои да, чормағзи урусӣ мехӯри чӣ? ира биёхи чормағзи урусӣ мехӯри чӣ мега? ва мега ки да суханут сад роҳат мекунам ба худо. ҳар рӯз чи хита тамошо мекунам. дига блогеро ҳамаш ранги тирб суханутса мекунанд. раҳмат барои дастгиритон, зинда бошӣ, саломат бошӣ. раҳмат ака, ёдовар, саломат бошӣ. хоб, ин буд бардаро навори хонаҳои фурӯшии имрӯза аст ки ҷо хона замин квартира дар мароӣ кардан ва барои шуморо реклама кардам. дӯстони аз агар имконият боша лайкҳоро бижихен, касе меҳонен подписатсия кунен ва агар то охири видеоро тамошо карда бошен дар комментария рақами 5 бинависен. то видеоҳои оянда худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон боша. бардаро хай хитона эҳтиёт кунен.